фазилати моҳи рамазон. рамазон моҳи нузули баракот ва боз шудани дарҳои раҳмати худованд мебошад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: агар бандагон медонистанд ки дар моҳи рамазон чӣ иноёт ва навозишҳои парвардигор мавҷуд аст, ҳатман орзу мекарданд ки тамоми сол рамазон бошад. вақте моҳи рамазон фаро расад, дарҳои биҳишт барои бандагони хоҳишманд кушода ва дарҳои оташ фурӯ баста мешаванд ва дасту пои шайтонҳо низ баста мешаванд. худованд дар ҳадиси қудсие мефармояд: ҳар амали неке ки фарзанди одам анҷом медиҳад, аз 10 некӣ то 700 баробар зиёд карда мешавад. вале рӯза ин барои ман аст ва ман подоши онро хоҳам дод. зеро рӯзадор шаҳвату таомашро аз барои ман тарк намудааст. рӯзадор ду хушнудӣ дорад, яке дар вақти ифтораш ва дигаре дар вақти дидори парвардигораш. ҳатто бӯи тағйирхӯрдаи даҳони рӯзадор дар пешгоҳи худованд аз бӯи мушк хуштар аст. саҳиҳи муслим ҳадисро аз абу ҳурайра разиаллоҳу анҳу ривоят карданд. дар ҳадиси қудсии дигаре ки онро тирмизӣ ривоят мекунад омадааст: ҳар некие аз 10 то 700 баробар афзоиш дода мешавад. вале рӯза барои ман аст ва ман подоши онро хоҳам дод. рӯза сипарест аз оташи дӯзах. ҳатто бӯи тағйирхӯрдаи даҳони рӯзадор дар пешгоҳи худованд аз бӯи мушк хуштар аст. агар ҷоҳиле бар шахси рӯзадор ҷаҳл намояд, ба ӯ бигӯяд ки ман рӯзадор мебошам, ман рӯзадор. пас бояд бандаи муъмин бо истифода аз ин лаҳзаҳои камтакрор моҳи рамазонро бо боварӣ аз рӯи имон ва ба умеди аҷру савоби илоҳӣ барпо дорад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: касе моҳи рамазонро аз рӯи имон ва ба умеди аҷру савоби худованд барпо дорад, гуноҳони гузаштаи ӯ бахшида мешаванд.